ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, тамошобинои канали Хона ТЖ. Ирӯз 31 декабри соли 2024 ҳамин рӯз мерава. Бачаҳои азиз, лайкҳоро биҷиқен. Лайкҳои 2024-ро биҷиқен ки 25 мешава. Барои реклама муроҷиат бикунен. Замин, мошин, хона, квартира чизе боша рӯй кунен. Навори байдна дар YouTube канали Хона ТЖ ва Саудо ТВ ва TikTok, Instagram реклама када фурӯшта мегузорем. Ирӯза наворда ҳастай. Мерседеси арзонак рӯй кардан ва трактори Т28 рӯй кардан арзонакай. Як када хона ва замини фурӯшӣ дар Курай. Хона рӯй кардан аз ноҳияи Ҳамадонӣ, аз ноҳияи Фархор, аз Душанбе, аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз шаҳри Ҳисор, аз шаҳри Ваҳдат, аз шаҳри Кулуб. Хулас беҳтарин навор дар ирӯза видео. Навора то охир без пропуска тамошо кунен. Навори Хона ТЖ дар лайк бизанен. Дар канали Хона ТЖ подписатсия кунен, подписатсия. Ман навора сар мекунам та ахира тамошо кунен. Дӯстони азиз, дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Якай Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. Борои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. Дӯстони азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. Аз уми канали мо ба ширкати Якай Нозим муроҷиат кунед. Чанд солҳо стажи кори доранд, ҳамроҳшон кор кардем. Бардор азиз, мақсад ба дили пир аз уми канали мо Саудо ТВ ба ширкати Якай Нозим муроҷиат кунед. бачаҳои азиз, мега ки ассалому алайкум мардам. Мода аз тарафҳои ҳафтум, тарафҳои наҳум, тарафҳои теппаи Самарқандӣ, Аманал ё ки Ваҳдат хона дар Курай 3 то 5 сотиқ замин дошта боша, аз 200,000 то 280,000 сомона мехарам. Кадомитон дорен? Занг занен бачаҳои азиз. Анаи шанс, беҳтарин шанс. 200,000 280,000 сомонӣ дорен хонаҳои фурӯшӣ. То 3-5 сотиқ замин боша, агар ҳами ака мехара. ҳозир занг заненда хонатона бифурӯшем бачаҳои азиз. Хеле шанс дар асри 21 дар канали Хона ТЖ мешава. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. дӯстон, хонаи фурӯшӣ рӯй кардан ки дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Навобод, деҳаи Ҳамдилонда қарор дорад. 8 сотиқ замин бо як дар хонаш савдо мешава. нархи хона бо маслиҳат. WhatsApp шонда метавонен ҳозир занг бизанен, маслиҳат карда бигирен. Анборхона дора. шароити гирди хона, мақсад ҳамин ҳолат оби равон, водопровод дора. Аптека, магазин, беморхона, заправка, масҷид, мактаб ино наздикан. ҳавли ҷои соз дай мега. хонамон дар беҳтарин ҷо қарор дорад. хулас дар сари роҳай. нархи хона бо маслиҳат. 8 сотиқ замини калон, шаҳри Ҳисор, ҷамоати Навобод, деҳаи Ҳамдилон. мардами YouTube занг бизанен, ҳамроҳи соҳибхона маслиҳат кунен. нарха маслиҳат хати мега. шояд арзон боша, шояд қимат боша. занг дада пирсем бачаҳои азиз. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшие ки дар Душанбе қарор дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Зарафшон, кӯчаи Армуғон. нарх 200,000 сомонӣ. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp шонда ҳозир занг бизанен. хона дар пеши заводи фарматсефтӣ қарор дорад. анами хона мебинен. бояд срочно бо нархи 200 хона просто дохили Душанбе бачаҳои азиз. нигоҳ кунед да. хеле нарх мақсад редка меғалта. редка рӯй мекунанд. срочно сум дар корай. ҳам хотир арзонш мемонанд ки савдо шава. аз хона то масҷиди Меҳкалон намегӯяд тақрибан 20 минут роҳай. бузурчаи Зарафшона 10 минута роҳай. магазин, аптека ҳамаш дар наздикиҳо. хоб маршруткаи 28 ва 8 ва дигар транспортҳо наздиканд мега. хоб пиёда 10 минута роҳ. хулас беҳтарин ҷо, ҳамаш наздикай. касе мехара, занг бизана. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ рӯй кардан ки дар шаҳри Ваҳдат дар бозорчаи Зарафшон қарор дорад. нархаш 280,000 сомонӣ. ин квартира мебинен, ремонташ ҳам хеле ҳолатда қарор дорад. 6 этаж, як хонага 41 метри квадратӣ, 280,000 сомонӣ да. ҳаминра метавонен бихарен бачаҳоз, медонен.
ремонти замонавӣ, таъмири хуб. Мактаб ба номи Тирешкова рақами 3 мега дар назд шай. Бо ҳама чизу чораш квартирара савдо мекунем. Кадуме ки харидори серьёзне ҳастен, ҳамон нафаро ина марамат дар рақамҳои 1503 ки ватсапшон пайваст астай, ёки рақамҳои дастиам прямоям занг бизанен, ҳамроҳи соҳибмулк маслиҳат карда бигирен. Лайкҳоро бизанен, лайки чандама заден бинависен, яки фақат лайка биҷиқен бачаҳо азиз. Мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. Як савол бачаҳо азиз. Ами медонам акози дар Русия YouTube кор накесай, ба VPN кор мекунен. Чо тами айрӯзе ки YouTube кор накард, шумораи лайкҳо беҳад кам шид. Ҳамин сабаби лайк намондан дар чӣ бошад дӯстон? Барое ки пештар мемонден, ҳозир чихел ки видеомон 10-15 ҳазор просмотрам бизана, ҳаму 150-160 дона лайк мешавад. Ба ҳамон хотир мехоҳам фаҳмем ки барои чӣ лайкҳо кам шидестай, ё ки лайк зада ҳам нашидестай. Ҳамин масъалара мақсад хоҳиш мекунем ки як мегуфтен бо мефаҳмидем соз мешид. ин хона дар шаҳри Ҳисор, дачаҳои Гулханӣ, 3 хона 6 сотих, 350 000, обсвет дора. Рақамҳои 3346 72 67 ёки ватсапшон 8885 занг занен. ҳуҷҷатҳо сертификат техпаспорт дора. кухни, баня, аловхона, ҳезумхона дора. маълумоти бештар ҳамроҳи соҳибхан занг занен. 350 000 мега. хонаи фурӯшӣ панҷум дӯстон азиз. хонаи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар ноҳияи рӯдакӣ дар деҳаи Лаҳур галахона дақqa дора. ана ҳамин хона мебинед, бояд дар ҳол савдо карда шава. ин хона сеҳуҷрага, ин хона 6 сотих масоҳат дора. ин хона ватсапшон 4016 да занг занен. сари боғ. меҳмонхонаш отделни, кухни вана дар дарун, фундаменти забораш рехтагиай, уже об ҳастай, свет дора. мактаба беморхона наздикай, маршрутка Айленский район то пеши хонара мерава, ҳаррӯза ҳастай. хулас состоянии хона коробка ҳай, далши каси мегира, ба хости худ, ба хости дили худуш ремонт мекунада, зиндагиро сар мекуна. ина марамат дӯстон, худотон занг занен. нархи ҳамин хона 225 000 сомонӣ. шумо аз ноҳияи рӯдакӣ дар деҳаи Лаҳур ҳамин 6 сотихаи сеҳуҷрагаи коробкара дар 225 000 сум мехарем бачаҳо, медонен? 225 000 ки и дар Душанбе территория ҳай, дохили Душанбе ноҳияи рӯдакӣ. маълумоти бештар худотон бо занг бизанен, маслиҳат карда бигирен шавачо азиз. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ роӣ карданд ки дар шаҳри Кӯлоб маҳаллаи Чаманзорда қарор дорад. 4 хона 7 сотих масоҳат. хоб гирди ҳавлӣ полни маҳкам кардагӣ. хоб баня дар дохили хона, бо дар берунам астай. кухни аловхона, хонаи замонавӣ дора. ҳоҷатхона, ҳезумхона дора. боз як тайга гандумхона мега, ҳамаш хулас ҳастай. 2 та телевизор, 3 то холодильник, хулас ҳамаи чизош қатӣ мефурӯшемша дар наздикии масҷид, бунгоҳи тиббӣ, магазин, мактаб қарор дорад. ҷошон очин харӯши места. хулас занг бизанен бачаҳои азиз. нархи хона 453 0. ватсапшон, рақамҳои дастишон кор мекуна. аз умми канали хонатиҷе занг зада маслиҳат кунем бачаҳои азиз. подписатсия кунен, хонаҳои арзон қабул мекунем, реклама мекунем, успеҳ мекуненда мехарем дӯстон. мегзарем ба ҳафтумин мерседеси фурӯшӣ. мерседес бенз дар кузови 202, солиш 94, ноҳияи рӯдакӣ, кӯчаи Файзоба 38 500. нарх бо арзон мешава. бензин газ плюс гази евро 4. соли баромад 94 бачази 94, 92, 91 нест. мақсад 98 ам нестаем. кузов 202, объёми 1.8 коробкаи механика, салон тоза. камтар мошин кор дора. балоно 65%, ҳуҷҷат надора. алиш мешава, бо мол боша, бо буқа алиш мекунанд. ягон буқаи хеле зур дошта бошен агар, ина марамад ҳамин мошини 38,000 ба буқа ҳам алиш мекардай. човандозо марамад занг занен. ёки нафарое ки харидори серьёз ҳастен,
любители Мерседес ҳастен, именаи кузофи 202 ина када ҳози занг занен, маслиҳат када бигирен ша. мегзарем ба 8-мин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки рӯйӣ кардан дар чорраҳаи Файзабад, 6 этаж, 50 квадратни метр, як хонагаи коробка, лифт дора, лаби раҳай. рақамҳои WhatsApp 9494. дом мега дома 3 моҳ пас меспоранд иншоаллоҳ. чорраҳаи Файзобод 1 километр болода қарор дорад. хулас ҳамиқе ки хонаашон коробка будааст, як ҳуҷрага метонен 2 ҳуҷрагаш кунен. 3 моҳ пас дома меспоранд, ремонта сар мекунен. касе ки мехара нарха бинен 150,000 сомонӣ. шумо дар 150,000 сум ҳамаи квартирара метонен бихарен бачаҳои азиз. ҳамун нафарое ки мақсад шароитотон сисаи ранги ма маблағ надорен, ина марамад занг бизанен, маслиҳат кунен бигирен. не ки лайкора нами ҳози лайк бизанем ки гарини хирсан мешем. мегзарем ба 9-мин дачаи фурӯшӣ. дачаи фурӯшӣ роӣ кардан ки дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Нуъмон Розиқда қарор дорад. 4 сотих масоҳат. рақамҳои WhatsApp 0505 да занг занен. ана ҳамин дача дар лаби дарё қарор дорад. мақсади ҳамин қаккадан ҳамин састяни семинблок чиндан гирдишта боз як камбеш боз ҷо дорад. хулас кори бисёр дорад. 80,000 сомонӣ меган нархи ҳамира. хоб касоне ки мехара рақамҳои WhatsApp шона монде муомила кунен, маслиҳат карда бигиренша. замин, мошин, хона ва квартира ва чизе боша видеонавор кунен бачо. медонен видеонавор када роӣ кунен, агар ба шарте ки видео канатонен, фақат суратҳои фасон хушрӯ сурат бигиренда баъд роӣ кунен. навори баъдна YouTube канал, TikTok, Instagram реклама мекунем. ёки худмон рафта фасон када видео мекуненда дар фурӯш мегзорем. мегзарем ба 10-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Ҳамадонӣ пушти МЧС, кӯчаи Истанбул, 3-ум кӯча. 2 хона, 1 веранд, 7 сотих замин. хона ҳамин састаяни қарор дорам. рақамҳои дастиву WhatsApp-шон кор мекунад. ҳуҷҷатҳо 100%, техпаспорт, сертификат дорам. ремонтҳои хонашон падабои таппа тайёрай. сабаби савдо кардани хона мега ки мо қарздор ҳастем, ба ҳамон хотир савдош мекунем. нарха дар охир гӯш кунен, гарени арзонай бача медонен. и хеле хонаҳо гуфтесам ку подписатся кунен, хеле хонаҳои арзон меғалтамода. хоб ба ҳамон хотире ки қарздорем савдош мекунем меган, сериозни харидору занг занан. нархи хона 140,000 сомонӣ. шумо дар 140,000 сум ҳамира метонен ҳози занг бизаненда бихаренаш бачаҳо азиз медонен. мегзарем ба 11-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ роӣ кардан ки дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Сино, ҷамоати Вашгирда қарор дорад. нарха бинен 130,000 сомонӣ. шумо дар 130,000 ҳамира метонен бихарен. 2 хона, 8 сотих масоҳат дорад, 2 дар хона. WhatsApp дастӣ номероша мондем, занг занен. тагаш подвал, баня дарунашда, ошхона дора, 30 то дарахти мевадиҳанда дора. боз муомилаи сериозниам дора. ҳуҷҷатҳо 100%, мактаб медпункт дора, обсвет дора. беҳуда занг назанен, харидори сериозна занг занен. ҳамин бисёри хонаҳоро мега ки мактаб, масҷид наздикай. ҳамин адресҳоро бачаҳои азиз мақсад пирра роӣ кунен. яки фиреб боша агар боз безеб мешава. аммо адресҳоро дуруст роӣ кунен. 12-ум хонаи фурӯшӣ, трактори фурӯшӣ. трактор Т28 ҳастае ки дар шаҳри Турсунзода бо тиличкаш ва як балони майдаи мақсад соз ва як тиличка боз падарка дорад. хоб трактор ягон камбуд надора. инаи балонша падарка нахадум мегарда. нарх 55,000 сомонӣ. рақамҳои дастӣ WhatsApp да занг бизанен. ӯ масъалаи хонаҳое ки мақсад баъдетон роӣ мекунен. дӯстон азиз, мисол ман мегӯм адресҳоро роӣ кунен. мактаб, масҷид, беморхона наздик меген. аммо чизе ки ҳастай қонуну қоидааш қатъи мақсад дуруст карда роӣ кунен.
بعدا همون رقمای مونین که کار کنه، بعد همون حجت دوره ندوره همه ادرس را پراک روی کنین. میگذاریم با 13مین خانه فروشی. خانه فروشی است که در ناحیه دنغره جماعت لولزار 412 قرار دارد. سه خانگاه ویرانت دارد، 8 سوتیق زمین مساحت دارد. خب رقمای دستی 66 90 زنگ زنین، باز همی واتساپ هم داره. دو خانگاه مقصد سه خانگاه، دو خانه 6 به 3، یک خانه 4.5 به 3، کلیدور 1.5 به 5، ویرانت 3 به 4.5، یک خانهش بزریموند، مکتب مسجد. خب بیمارخانه نزدیک است میگه. خب بیمارخانه دا میگه همگی 10 مینوت راهی از راه کلان تا خانه را 15 دقیقه راهی. خلاص معلوماتی بیشتر دوستان خودتون با زنگ بزنین، از صاحبای خانه ها معلوماتی پرشه بگیرین. کسانی که نوارد لایک نموندین لایکتون حاضی بزنین. نمیدونم بسیار و فراموش میکنین لایک زنی را، لایک بزنین پدرکتون بگیرین بچه عزیز. پدرکای سالی نو اقبالی نو دوستان عزیز. میگذاریم با 14مین خانه فروشی که در ناحیه فرخار قرار دارد. خانه فروشی نزدیک حولگی 4 حجرگاه مساحت 10 سوتیق بنهایت کلان. جماعتی در قد ناحیه فرخار. رقمشون 270 اخیرش، نرخ 215,000 سومانی. در 215,000 امیره میتونین بخرین. 10 سوتیق زمین، 4 در خانه با کلیدوری کلان، آبدوره ریمونت کدگی، پدبای تیار. خب همی خیلی سستانی، کرش هم خیلی ورداشتن محکم کردن. جماعتی در قد. خب معلوماتی بیشتر خلاص زنگ زنین. 215,000 سومانی میگه. خب دوستان چیزی که روی کردن، چیزی که قبول کردیم همش نوارد و کردیم. رحمت به همتون که دستگیری میکنین. نواری سال 2024 تمام شد. زنده باشین، لایک را بجخین. نمرای ما برای رکلام کردن ماشین، زمین، خانه، کوارتیر چیزی باشه در واتساپ روی کنین رکلام که فروش نمیگذاریم. نشاطی آدمایی که کامناتا میکوین کو خیلی ارنده کوارتیر، ارنده کامناتا، یا نفرایی که خانه هاتون ارنده میسپرین، برادری که زمینشون در کره در کامنتاریا می نویسین. فقط در واتساپ نویسونین، نواری باید نه اعلانتون میکنیم یافته میتیم ان شاء الله. لایک را مونین، ماکسیمال پادپیسات سکنین. زنده و سربلند باشین دوستان عزیز.